иди қурбон ба якояки шумо муборак бинандагони азиз ва рӯзгори осуда дошта бошед. имрӯз 20 июл ва сархати рӯйдодҳост манзуратон дар тақдими ман Шалои Гулхоҷа. дар барнома аз ҳалокати 9 нафар дар пайи сели харобиовар дар Панҷакент хабар медиҳем. имрӯз дар Тоҷикистон намози ид дар масҷидҳо баргузор гардид, аммо дар як ида шаҳрҳои Русия тариқи онлайнӣ сурат гирифт. Президенти Афғонистон дар натиҷаи муноқишаи марбут ба духтари сафир тамоми дипломатҳои афғонро аз Покистон фарохонд. имрӯз дар чандин хонавода дар шимоли Тоҷикистон иди қурбон ба мотам табдил ёфт. бар асари боронҳои пай дар пай ва сели рӯзи 19 июл дар шаҳри Панҷакент 9 нафар аз ҷумла 4 кӯдак ба ҳалокат расиданд. ҷасадҳои 7 нафари онҳоро имрӯз аз зери хокулой берун оварданд. аз Кумитаи ҳолатҳои фавқулоддаи Тоҷикистон ба радиозодӣ гуфтанд, ки ҳодиса бегоҳии дирӯз дар деҳаи Киштудаки Панҷакент рух додааст. ба гуфтаи Кумитаи ҳолатҳои фавқулодда, ин 7 нафар дар чарогоҳи деҳа, ки аз маҳалли зисташон 30 километр дуртар будааст, тумаи сел шуда зери лой ва хок монданд. рӯзи гузашта ноҳияи Масҷои кӯҳӣ, Деваштич ва Айнӣ ҳам шоҳиди боронгариҳои шадид ва омадани сел шуданд, ки ба гуфтаи мақомот хисороти молӣ дар пай доштааст. Кумитаи ҳолатҳои фавқулодда мегӯяд, айни ҳол комиссияи вижа ба таҳқиқи хисороти воридшуда аз ин офатҳои табиӣ оғоз кардааст. имрӯз мусулмонони ҷаҳон иди қурбонро таҷлил мекунанд. Эмомалии Раҳмон дар як паёми шодбошӣ сокинони Тоҷикистонро бо иди қурбон табрик карда, аз онҳо хостааст, ки дар рӯзҳои таҷлили ид аз гаштугузори бемаврид, оростани дастархони серхарҷ ва ширкат дар маъракаҳои серодам худдорӣ кунанд. ҳамзамон Эмомалии Раҳмон таъкид намудааст, фақат шахсоне метавонанд маросими қурбониро анҷом бидиҳанд, ки аҳли хонадонашон аз ҳар ҷиҳат таъмин буда, фарзандон ва аъзои оилаи онҳо аз ҳеҷ чиз танқисӣ надоранд. имсол дар Тоҷикистон намози ид доир шуд. соли гузашта мақомот бо ишора ба пандемияи COVID-19 баргузории намози идро дар масҷидҳо манъ карда буданд. вале дар Москав, пойтахти Русия ва маркази хуруҷи коронавирус, имрӯз намозгузорон аз ҷумла муҳоҷирони тоҷик имкони хондани намози дастаҷамъиро дар масҷидҳо надоштанд. ҳанӯз як ҳафта пеш муфтиёти Русия эълон карда буд, ки ба хотири ҷилавгирӣ аз густариши коронавирус намози ид ба таври онлайнӣ хонда мешавад. баъзе аз муҳоҷирон намози идро дар назди маҳалли кор ва дар ҳавои боз хонданд. вале таври корбарони радиозодӣ мегӯянд, дар дигар шаҳрҳои Русия чунин маҳдудият набуд. аз ҷумла дар наворҳои фиристодаи корбарон дида мешавад, субҳи имрӯз ҳазорон нафар дар Новосибирску Екатеринбург намози идро дар масҷидҳо хонданд. бар илова кӯдакон низ дар маҳаллаҳои зисташон идгарда карданд. сокинони аз заминларза осебдидаи ноҳияҳои рашту Тоҷикобод аз сӯи созмонҳои байналмилалии кӯмаки навбатии башардӯстонаро дарёфт намуданд. ҷамъияти Ҳилоли аҳмари Тоҷикистон ва агентии рушди байналмилалии Амрико барои 75 оила дар ноҳияи Тоҷикобод ва 35 хонавода дар ноҳияи Рашт, ки аз заминларза зарар дида буданд, лавозимоти зарурии рӯзгорро тақдим намуданд. заминларзаи сахт дар минтақаи Рашт рӯзи 10 июл рух дод ва боиси харобии даҳо манзилу ҳалокати 5 нафар шуд. намояндагони идораи ҳолатҳои фавқулодда дар ноҳияи Тоҷикобод гуфтанд, ки ба мардуми осебдида аз заминларза маводи зарурӣ дастрас карданд, аммо сокинон онро нокофӣ мехонанд. баъзе аз зарардидаҳо шикоят доранд, ки феълан зери хаймаҳо ҳастанд ва ҳанӯз намедонанд манзилҳои вайроншудаашонро чӣ гуна аз нав месозанд. рӯзи 19 июл фиристодаи хоси Амрико дар умури Афғонистон Залмай Халилзод ба Исломобод сафар кард, то бо раҳбарони сиёсиву низомии Покистон равобити сарди Кобулу Исломободро баррасӣ кунад. рӯзи душанбе президенти Афғонистон Ашраф Ғани тамоми дипломатҳои афғонро аз Покистон фарохонд. 17 июл бошад Силсила Алихел, духтари сафири Афғонистон дар Покистон, ҳангоми ҳаракат дар самти хонааш дар шаҳри Исломобод муддате рабода шуда аз тарафи гурӯҳи номаълум мавриди шиканҷа қарор гирифта буд. вазорати корҳои хориҷии Покистон мегӯяд, духтари сафир дар шифохона аст ва таҳқиқи ҳама тарафаи қазия ҷараён дорад. дирӯз Халилзод бо сарвазири Покистон Имрон хон ва раҳбарони идораи кашфи низомӣ ё худ ICI дидору гуфтугӯ дошт.
дар ноҳияи ҷайҳун барои гурезаҳо паноҳгоҳи муваққатӣ бунёд карда мешавад. Бо ин ҳадаф ҷойи махсус ва аз буҷаи вилояти Хатлон маблағи зарурӣ ҷудо шудааст. Дар ин бора зимни нишасти хабарӣ рӯзи 19 июл раиси вилояти Хатлон Қурбон Ҳакимзода баён дошт. Ба гуфтаи ин мақомдор, ба бунёди паноҳгоҳ Вазорати корҳои дохилӣ дар ҳамдастӣ бо созмонҳои байналмилалӣ машғул хоҳад буд. Қурбон Ҳакимзода афзуд, аввалин фирёрёни Афғонистон ки тариқи қаламрави вилояти Хатлон марзро убур карда ба хоки Тоҷикистон гузаштанд, 113 низомиён бо силоҳ ва муҳимоти ҷангиашон буданд. Ҳамаи онҳо баъдан тавассути фурудгоҳи Кӯлоб ба Кобул интиқол ёфтанд. шумо сархатти рӯйдодҳоро тамошо доред. Идораи муфтиёти Русия барои мусулмонҳое ки аз гирифтани ваксинаи зидди коронавирус худдорӣ мекунанд фатво содир кардааст. Хабаргузории РИА Новости менависад, дар ин фатво омадааст панд кардани хабарҳои бардуруғ дар мавриди таркиби ваксинаву оқибатҳои моякӯбӣ ва ҳамчунин бидуни сабабе саркашӣ кардан аз эмгирӣ ғайри қобили қабул аст. Муфтиёти Русия ба ҳамаи мусулмонони ин кишвар тавсия додааст ки бо истифода аз имконияти мавҷудаи пешниҳоди ройгони ваксина ҳатман худ ва наздиконашонро эм кунанд. Ғайр аз ин, дар фатвои муфтиёт мусулмонони Русия ба эҳтиёткорӣ ва риояи талаботи беҳдоштӣ зимни таҷлили Иди Қурбон даъват шуданд. вазири корҳои хориҷии Тоҷикистон дар душанбе бо сафири Чин мулоқот кардааст. Вазорати корҳои хориҷии Тоҷикистон бо нашри ин хабарнома мегӯяд, Сироҷдин Муҳриддин рӯзи 19 июл бо Любин масъалаҳои муҳими ҳамкорӣ, вазъи амнияти минтақавӣ ва таҳвили ваксинаи чинӣ ба кишварон баррасӣ карданд. ҳафтаи гузашта Вазорати тандурустии Тоҷикистон гуфт, тасмим дорад бар ивази тақрибан $27 миллион беш аз 3 миллион воя ваксинаи коронаваки чинӣ харидорӣ кунад. طبق معلومات رسمی تا 16 ایول در تاجیکستان زیاده از 421,000 شهروندان بر ضد بیماری کووید 19 اعلام کرده شدند. فعلا چین از سرمایه‌گذاران اساسی تاجیکستان به شمار رفته قرض تاجیکستان از این کشور ماه فوریه سال جاری به بیش از 1 میلیارد و 100 میلیون دلار رسیده بود. در مقابل چین به یک عده کانهای معدن‌های تاجیکستان دسترسی پیدا کرده است. در مسکو همان عملیات گسترده نسبت مهاجران کوری از جانب مقامات حفظی حقوق ادامه دارد. سهراب جهان کارمند مرکزی توجیکان میگوید او را نیز دیروز در برابر 10 نفر دیگر از نزد متروی نوکوزنیتسکایا با 3 اتوبوس بار کرده به شعبه پلیس بردند. با گفته مصاحبه ما، با وجود آنکه او حجت دانشجویی داشت، مجبور چند ساعت را در میدان شعبه پلیس گذراند. با مشاهده سهراب جهان کارمندان پلیس اساساً شهروندان تاجیکستان و قرقیزستان را به شعبه ها برای تفتیش حجت‌هایشان میبرند و گوشرس میکنند که نباید به زنازنی گروهی در نزد متروی کوزمینکه راه میدادند. ریدها نسبت مهاجران بعد مناقشه عمومی 12 ایول اوج گرفت. در پی آن بیش از 100 نفر بازداشت شده، 48 نفر به 15 روز حبس مأموری محکوم شدند. وزارت معارف قرقیزستان میگوید از ماه اپریل امسال به این طرف از یگان دانشجوی توجیک مکاتب عالی این کشور درباره تهدید و یا تعقیب شدن شکایت نگرفته است. گذشته از این صدارت دانشگاه‌ها به هنگام مناقشه مرزی بهار امسال به محصلین توجیک همه جانبه کمک رساندند. در این نهاد گفتند فعلا در مکاتب عالی قرقیزستان 1932 شهروندان تاجیکستان تحصیل میکنند. این گفته‌های وزارت معارف قرقیزستان در حالی است که روز 16 ایول محمد یوسف امامزاده وزیر معارف توجیکستان وعده داد در صورت مراجعت دانشجویان توجیکی که در مکتب‌های عالی قرقیزستان تحصیل می‌کنند آنها را به دانشگاه‌های کشور خواهند آورد.
ҳоло барои шумо дар бораи қурби расмии асъори хориҷӣ дар Тоҷикистон иттилоъ медиҳам. Бонки миллӣ барои имрӯз $1 11 сомониву 32 дирам ва 1 евроро 13 сомониву 33 дирам таъин кардааст. имрӯз қурби 1000 рубли русӣ 152 сомониву 10 дирам нарх дорад, ки нисбати дирӯз расои 1 сомонӣ камтар мебошад. дӯстони азиз, бо сипос аз якояки шумо, ки то ин лаҳза барнома тамошо кардед. Ман 3 соат пас бо хабарҳои тоза ба студия бармегардам. То дидори навбати худро эҳтиёт кунед ва идатон муборак.